ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. имрӯз 5 июли соли 2024 ва пешкаши шумо 8 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. нархҳо дар имрӯза навормон ҳамагӣ аз 90 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. квартираи фурӯшӣ бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 180 000 сомонӣ. инчунин се хонага дар Саховат 63 микрорайон, як хонага дар Маяковский назди фабрикаи ширин, хонаи фурӯшӣ, ҳавлии фурӯшӣ дар Федератсияи Русия, ҳавлии фурӯшӣ дар вилояти Суғд ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва фаврӣ дар имрӯза навормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар Гипразем ҷойгир аст ва яъни Гарадок, кӯчаи Навбаҳор мебошад. дӯстони азиз, як хонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар цоколни этаж. цоколни этаж кадоме надонад, ин полу подвал мебошад, яъне дар таги якум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст, лекин треза дорад. дӯстони азиз, чӣ хеле бибинед, ман ҳамин гуна трезача дорад. як хонага 55 квадрат, ҳоҷатхона, ҳаммом ва веранд ҳам дорад, менависад соҳиби хона. 55 метри квадратӣ ҳамагӣ мебошад. мактаб, ҳам литсей ва ҳам мактаби миёна дар наздикии хона ҳаст, масҷидам ҳаст, бозори деҳқонбозор наздик. нархи хона 180 000 сомонӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. барои харидорони аниқ савдо мешавад. дар цоколни этаж ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ 63 микрорайон дар тарафҳои Саховат, яъне наздикии бозори Саховата қарор дорад. се хонага мебошад бо масоҳати умумӣ 71 метри квадратӣ бо ҳисоби балкон. дӯстони азиз, бе ҳисоби балкон 56 метри квадратӣ, худи балкон бошад 15 метри квадратӣ мебошад. дар умум 71 метри квадратӣ бо ҳисоби балкон дар 5 ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошёна иборат аст. падези байн болош маҳкам, мегӯяд соҳиби хона, яъне болои дом маҳкам аст. дар тарафҳои Саховат ҷойгир аст, 63 микрорайон, дар наздикиш мактаби 30 ва 42 қарор дорад. боз садик, боғчаи кӯдакона ва майдончаи варзишӣ ҳам ҳаст. бозори Саховат ва бозори Корвон назди Кижда мебошад. ремонт таъмираш миёнанд, термоси нав, яхдон ва мошинаи ҷомашӯӣ ҳам ҳаст. умуман ба транспорт мушкилӣ надорад. нархаш бошад $58 000, боз якчи арзон мешавад, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 619 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия дар Орловская област қарор дорад. соҳиби хона менависад, кадоме ки гову мол карданияй ҷои беҳтаринай, ду хона дорад, яктаи хонаҳо сӯхтагияй ва дигараш бошад соз аст. техника дорад, масалан трактор, плуг, прескнак, алафзанак, бузу гӯсфанд ҳам дорад. қариб 7 ё 8 гектар замини аренда дорад. бениҳоят замини калон, гандум ҳам дорад. алафу ҳезуми яксолашам таъмин мекунем. нархаш бошад 1 700 000 рубли русӣ, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. дӯстони азиз, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ки боз хубтар мешавад, рафта аз пеши дида маслиҳат кунед. дӯстони азиз, замини худи хона 40 сотиқ мебошад, дар Орловская област ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, ва боз як чизи дигарро хотир расон мекунем. ин ҳавлия дӯстони гиромӣ, навораш ҳам ҳаст. навораш тақрибан аз 5 дақиқа зиёдтар мебошад. ба мо соҳиби хона равон кардан, лекин аз сабабе ки навор дароз мебошад, дар навори хонаҳои фурӯшӣ ҷойгир карда натонистем. барои ҳамин дӯстони азиз метавонед ба номерои WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. ба шумо боз навори ҳамин ҳавлиям
рӯй мекунанд. обод бошед. ҳавли фурӯшӣ дар вилояти Суғд, ноҳияи Спитамен. номи пештараш нов мебошад. дӯстони азиз, деҳаи Сайдқалъа. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин, ҳамаи шароиташ ҳаст, мегӯяд соҳиби хона. 3 дар хона дорад, 1 ошхона, мошин ба гараж ҳаст, govхона бо ҳамаш дар сурат маълум аст. дӯстони азиз, манзил ноҳияи Спитамен, деҳаи Сайдқалъа. нархи ҳавлӣ бошад дӯстони азиз 1,279,000 сомонӣ, $120,000, 10.5 миллион рубли русӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, боз дар наздикии ҳавлӣ мактаб ва боғча наздик аст. дӯстони азиз, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ қарор дорад. марҳамат дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, наворҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо каме ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро биягон хел ускарена тамошо кунед, боз аз болои ин наворҳои боқӣ мондаи ҳавлӣ ҳам ҳаст. дӯстони азиз, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамаи видеоҳошона қатъи суратдошон боз роҳӣ мекунанд, ба ҳазур тамошо мекунед. дӯстони азиз, ва оиди ин хона чӣ саволе ки доред, ба соҳиби хона занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар Маяковский ҷойгир аст. рӯ ба рӯи фабрикаи ширин менависад соҳиби хона. домои абшижит, тамоми инфрасохтор дар наздаш ҳаст. доми 4 этажа мебошад. хона дар якум ошхонааш ҷойгир аст. дута тақхона дорад. дӯстони азиз, 22 метри квадратӣ, як хонага, таъмираш миёна, нархаш бошад 195,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. ҳавли фурӯшӣ дар Лучоб ҷойгир аст. дӯстони азиз, деҳаи Гулбоғи 1, 36.5 сотиқ замин мебошад. 12 дар хона дорад. бениҳоят ҳавлии зебо, ҳавлии калон аст. дӯстони азиз, нархаш 1,919,000 сомонӣ, $180,000 бо савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, бениҳоят ҳавлии хуб, ҳавлии зебо мебошад ва ин ҳавлия мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. масъалакаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. дӯстони азиз, дар он ҷо мо ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон додагием. ва кадоме надонад, роҳи Лучоб рӯ ба рӯи масҷиди нав аст. дӯстони азиз, рӯ ба рӯи масҷиди нав, рӯ ба рӯи хобгоҳи донишгоҳи миллӣ, бари спорткомплекс маҷмӯи варзишӣ дар ҳамон ҷо. дӯстони азиз, аллакай падём мешаваду роҳи Лучоб аст. дар комментария ссилкаи навораша мондагием, даромада тамошо кунед. ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмондагӣ нишон додагием ва ин ҳавлӣ боз лаби дарёда мебошад. марҳамат. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаи. 7 сотиқ замин мебошад ва 9 дар хона дорад. чӣ хеле ки мебинед, ҳамаи хонаҳояш таъмири зебо, таъмири нав доранд. дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ бошад 700,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд ва ин ҳавлиам мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. масъалакаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. дар он ҷо мо ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон додагием. ҳам раҳашро нишон додагием, ҳам худи ҳавлиро. марҳамат, даромада тамошо кунед. хонаи заминии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Одилида ҷойгир аст. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин дорад. соҳибаш менависад ҳуҷҷатош ҳамаш тайёра, 4 дар хона, бетонш рехтагӣ, 2 дар хона, бо коридорш монолитош рехтагӣ аст. рақам барои тамос дар рӯи экран. дӯстони азиз, ватсап доранд. аз номи каналмон занг зада пурсон шавед. нархаш бошад 90,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз.
ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.